салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон, падарон ва модарон, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам бародаро, пеш аз ҳамин видеоро тамошо кардан аввал класс монед ва баъдан подписатсия кунед, то ки дигар бародаро бифаҳманд ва то чени зур аст, ҳарчанде ки зудро мераса ба дигарро ҳамин хабарро бирасонед. иншоаллоҳ ин хабаре аст ки ба ҳамаи мову шумо фоидаовар. боварӣ дорам ки ин хабар ба бисёр бародаро ва модаро хизмати калон мекунад бародаро. ва баъдан аз ҳамаи шумо хоҳиш карда мешавад, ҳар нафаре ки дар ҳар куҷо кор мекунад, фарқ надора дар Питер, дар Казан, дар фарқ надора, умуман дар ҳамин Россия, дар куҷое ки кор мекунад бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам дар ҳамин номерои Viber, WhatsApp ва имо мақсад кадомиша дошта бошед, шумо мо дар равон кунед. новобаста шумо кор тоғрӣ кардан метонед ё наметонед, фарқ надора бародарои азиз. шумо бинависед ки ба як бигем ки тексти кӯтоҳ да ман фалони фалони дар фалон ҷо кор мекунам, фалон кор ва номерои телефонтона ҳамин хел кӯтоҳ карда бинависед бародарои азиз, фақат ба тариқи SMS. аз шахсоне ки мақсад Viber, имо, WhatsApp хел чизо надоранд, ҳамин ҳар се номеро бародарои азиз, шумо ҳамчунин кӯтоҳ карда ман фалони фалони дар фалон шаҳр фалон кор мекунам, номерои телефонтона бинависед, роӣ кунед бародарои азиз. хулоси гап барои чӣ ба тариқи телефон гуфтам, ба хотире ки шумо як ҳазору нафаре мо ҳамаи зангҳои телефонро бардошта наметавонем бародарои азиз, камтар мо дар мушкиле. барои ҳамин мушкилиро осон кардан аз шумо хоҳиш мекунам фақат ба тариқи SMS бародарои азиз. мо ҳамаиро ба қайд мегирем ки дар кадом мисол шаҳри Санкт-Петербург ҳамаро алоҳида ба қайд мегирем, шаҳри Казан алоҳида ба қайд, умуман ҳамаи шаҳрҳоро дар алоҳидагӣ ба қайд мегирем. ва баъдан ҳар шаҳрванде ки мо дар муроҷиат мекунад барои кор бародарои азиз, мақсад як нафар занг мезана, мегӯяд ки ман дар Санкт-Петербургу макаҷой омада кор дар кора ё квартира дар кора. хоб бародаро, мо мегирем рӯйхати бародарое ки ё хоҳарое ки дар Санкт-Петербург ҳастанд, як лав занг мезанем ва мепурсем. масалан шояд дар мобайни шумо ягонтад кор туғрӣ карда метавонед, ё шояд дар мобайни шумо ягонтад квартира дорем бародари азиз. ба хотири ҳамин яъне дастгирии якдигар мешавад. ва умуман бигирем дар очиради аввал бигем занҳову модарову хоҳарои мо бародари азиз, мо бояд кӯшиш кунем ки модаромон, хоҳаромон кӯшиш кунем бояд дар бари худмон кор кунанд бародари азиз, на дар пеши ягон миллати дигар бародари азиз. ба хотири ҳамин модар хоҳарое ки мо ба кор таъмин мекунем, мақсад мегирем барои як модар кор ёфтем, дар ӯ кор ҳуҷҷат дар кора, лекин модар ҳуҷҷат надора ё хоҳар ҳуҷҷат надора, мо ҳамин модара ё хоҳара мо ҳуҷҷатҳошонро тайёр мекунем, яъне патентшон мекунем, дар дасташон метаҳем, ҷои корро мебарем, таъмин мекунем бародари азиз. ва баъдан аз ҳамиё хоҳиш мекунем ки ҳамун сумме ки мо дар ҳамин документҳои ҳамиё расход кардем, бо обратно биёранд дар ҷош бимонанд, яъне ин қарзи ҳасана мешавад, то ки мо ба ягон хоҳар ё ба ягон модари дигар хизмат кунем, яъне кори ягон бародар ё модари дигарро буд кунем бародари азиз. ба хотири ҳамин аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам дастгирӣ кунед, видеоро дар ҳамаи ҷо паҳн кунед, чи дар Facebook, ВКонтакте, Одноклассник, то ки тамоми бародарои муҳоҷир бибинанд, мо якдигармонро дастгирӣ кунем. ва баъдан дар ин проект мегем ё дар ин лоиҳа мегем, бародаро дар ҳаққи дуо кунем ки худованд моро сабр бита ва пуртоқат бошем ва содиқона хизмат кунем бародари азиз. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.